салом алайкум бародарони азиз. ба диққати шумо боз як дуҷрагаи фурӯшӣ дар бинои 5 ошёнаи панелни союзни буд бародаро не ки авнави чидаги союзни дар сеюм ошёна. Дом бародаро беҳад доми хубай. Мақсади чиза ай пеш мебинем ҷои шиштан мисол на ҷоя маърака парака кардан стадион мекунанд ира чӣ мекунанд хеле типам хеле ҷои кушоди хушбой парковкаву ҷои маърака кунӣ пишти домда ҳама чӣ дора бародаро. Хона дуҷрага дар сеюм ошёна дом 5 ошёнаи бе лифтай панелни домай бародари азиз. ҳозир мерем хонаи нами хонаи ҳозир мерем ай пеш бо навор мекунем хитом мебинем квадратчам ҳамашам мегумтон адреси шаҳри Бохтар кӯчаи Мирзо Турсунзода ориентир рӯ парои текстили шаҳри Бохтар бародари азиз. Мерем ай пеш ҳозир ҳамаша бо ба чашми хитом мебинем бародаро. падезои ё хеле падезои простой нестай қоидави кардагия дари ки мо дуромадем падезай ира бинем бародаро. пешаи кор рафтам вохта дар оина мебинӣ баъд плашадҳошон мехелиянд и сеуҷрага иш дуҷрага бениҳоят ҳеч када мешад намекунад зурайда падезоай бародаро. бародари азиз чӣ хеле ки мебинем мо аз дари даромадгоҳи ҳамин хона даромадаем. ай рости кухни истода қайтон гап задестам ҳоҷатхона ҳамом даре ки мо даромадем залаш яъне меҳмонхонааш ин тараф ҷои хобаш бародаро. даро ҳамаш яхелан хайтек полош ҳамаш ламинатай ина бародари азиз. ина ами дари главниш нишонтон метам ина бародаро ҳамаш дарои российскиам ирахай пеш баъд бием бародаро бинем хитом оценид мекунем хулоса сараш мекунем бародаро бо диққат тамошо кунем наворо нагзаронем бародаро хона дар сеюм ошёнаи дом 5 этажай би бародармон сахт зарулай номерои телефонша дар болои экран мемонам метавонем зангаш бизанем метавонем мода занг бизанем оварда хонаро нишон метем ай пеш бо худаш маслиҳат мекунем. масъалаи мактаб садик ай ду тараф мактаб дора садик дора бозори фаровон қарибидай бародаро инаи залшай бародаро. бародари азиз дом панелняй инаи трезаи тарафи двор ина бародари азиз ин ҳамҷа рои калонай рои калоне ки прямой раи ҳоҷи шариф мерава бозори ҳоҷи шариф. таъмири хона навай бародаро 62 квадратни метрай бародаро ки мепурсем ки ака хона чанд квадратай ин ҳамин гап барои шумоай 62 квадратни метрай хона ҳамаш алоида плюс ҳози балконша бо мебинем. ина бародари азиз ҷои ховша яъне ҳози мебело мондаги дар назартон мумкин майда битова не ки гарини калони хушрӯай ранги май пеш бием бибинем 5 ба 30 будай бародаро инами чизаш спалниш бародаро дар хона чӣ мемона пешакиам мегумтон термикс мемона кухни гарнитур мемона кондитсионер мемона бародаро. баъд ҳамин люстрош мисол чақа намешава мисол местан ҳамин сабаб бародари азиз пешаки бигемтон ки дигар чиёша мегирад бо далше барои зиндагии худаш дар кор мешава. хона фавран срочная бародаро и бародар мо мегӯяд ки мо якамта камбудӣ дорем срочна фурӯхта мешава. харидори аниқ конкретни метавонем занг бизанем ай пеш бием қадиш маслиҳат кунем аввал хонаро бубинем дар чӣ ҳолатай мисол ягон камбудӣ надора. на бародари азиз ҳамомаш ина басанчаш ина раквинаш ина бародаро ин хона мотор надора бародаро самат ё кай. на бародари азиз ҳамомаш қоидави. на бародари азиз кабинети гитлер оби гарму хунак ҳамаш қоидави ҳастад. бародаро соҳибхона мегӯяд ки мотор ози мо бемотор ова нишон додем мотор барои рӯзое ки об хоқ мешава об намемона ай турба барои кашидан як мотори запасам барои хича кадабдай. бародарои хонаи якама метавонем ки шумо даже сехонага кунем инами кухни аввала айда бигем ака нигоҳ кунем чанд ха калонай бародари азиз шумо метавонем ки мисол амира ана ранги сехонага истифода барен метавонем ки чӣ хеле аст духонага истифода барен. инаи тараф балкон да кадагиай кухни
اینا برداری عزیز چیزی که میبینین همینجا نه تنبوچکا و اونم گاز на витишкаш همخیل ایو میستم بردارو اینا ترزوی که از نشون تون داده سام از طرف پیش دیده نازی نه ایو همش آلومینیوم بردارو شیستر اسیس کیان مقصد خطون دیده سن اوینوش خیلی بردارو ای автобус защита برای автобус кадагиай اینا ایو همش میستا اپای منوره مانا آب خونه خیلی دیدید اینا آب همش هست قایدوی تنبوچکو همش نوای قایدوی میستا اینا بردارو اینای پراش کاندیشنر دارو на 100% کار کرده بردارو میستا люстраکوش هم میستا دیگه چیش هم میگیره اینا تا یک تیپ подвал داره تا اینم تاپچان خیلی بروبته که امی لیشنی آدما میبره بردارو نه خیلی کات کدگیای اینا پشتی دوم جای ماشینمونیه بردارو جای یک توی معرکه پشتی دومدا دوران اینا برداری عزیز پشتی دوم بردارو اینجا خطا نکنیم یک 500 یا 400 متر رسون автостанцияй бозори калонай бозори фаровон ориентир бардори я бор дига мегум рӯ парои текстили шаҳри бохтар мешава ана бачаҳое ки айсини қабодиён айсини қумсангир шаҳртуз пянҷ хунахар бошен кургавои шаҳлода бардаро сини шариф мегарден рӯ парои текстил ҳами дома мебинен айлавира дим домай бардаро адрес я бор дига такрор мекунем шаҳри бохтар кӯчаи мирзо турсунзода кадомида дар кор боша ба номери 988285006 бинависем ватсапи мо телеграм дорем номерои соҳиби хонаро бода болои экран мемонем бародаро метавонем қатиш ана занг бизанем дар бобати хона ай пеш омада маслиҳат кунем беҳад хонаш хонаи хубаш 62 квадрати метра ҳуҷҷатҳои 100% дора метавонем ки сразу договортон ки пих брен хонаро оформит кунем бародаро ай сабабе ки хона срочно фурӯхта мешавад бетараф набошен я лайки бепул абуҷиқем кадомида канали мо бори аввал ай метавона обуна шава аз нархи навои хонаҳои шаҳри бухтар шаҳри левакан ноҳияи вахш ноҳияи кушониён бохабар шава бардори азиз ҷои асосиш омадак нархи хона бошад бардоро 320 000 сомонӣ яъне бо савдо мешава бардоро курси урусӣ 144 сомон шидагиай 1000 рубли урусӣ баробар ба 144 сомони хидмон доллар ба 1110 сомон мо чорни ринка ҳисоб мекунем бардоро мақсад бозори сиё ҳисоб мешавад дар вақти харидфурӯш бароям расшотона бигирем нарх хона мисол 320 000 бо ягон чиз соҳибхона мега арзонаш мекунем харидори аниқ бошен занг бизанем биён ай пеш мақсад маслиҳати конкретнара дар дуруни хона мекунем боқи дастгири моро фаромӯш накунед дар амони худо бошен дӯстони азизи мо